ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, 1 июли мо дар навори имза хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар Федератсияи Россия, дар шаҳри Башкортостон гуфтага дӯстон, яъне ки Бузятский район, село Урзайбаш гуфтага дӯстон, яъне ки дихонага дорад. як залай, масоҳати заминаш 27 содиқ заминай. оғил барои гов мол кардана ҳастад. даруниҳои оғилаш яъне ки отоплен дорад, газовая дорад, обу свет мушкилӣ надорад гуфтагай. хона аз ду қисм иборат мебошад. дар дигар тарафаш дигар одам зиндагӣ мекунад, аммо ҳозир зиндагӣ намекунад. вайшам агар яъне ки фурӯшӣ, агар ки бихариншад, вайшам фурӯшӣ мебошад. ҳамаашро харид. дар берун бания дорад. дар пеши хона мактаб, садик, ҳамсояи тоҷик. дар деревни 6 оилаи тоҷик гуфтагиҳои дӯстони азиз зиндагӣ кардестанд. дӯстони азиз, хулоса хона барои зиндагӣ кардана беҳтарин ҷой мебошад. нархша 700 000 рубл мега. срочна фурӯшиай. марҳамат, номерҳои ватсаби соҳибхона мондагиҳои дӯстон. касоне ки халро боша, аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, 2 июли мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Этарка, 4 дархона ва масоҳати заминаш 12 содиқ замин мешавад. дӯстони азиз, 2 подвал дорад, 2 хонаи времянка дорад гуфтага. нархи хонара срочна фурӯшӣ 140 000 сомонӣ. дӯстон, яъне ки хона ба ҳамаи ҳолата лесинша, нархаш 140 та, боз савдои хуб дорад. нашоди обу светиш ҳеҷ гуфтагӣ нест. касоне ки аз ноҳияи Данғара хонахар бошед, марҳамат ба миақра занг бизанед. рақамҳои ватсапаш + 990 978 03 01 03 хади. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартираи фурӯшӣ гуфтагӣ, марҳамат, квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, яъне ки доми 16 этажа мебошад. доми фурӯшии мо яъне ки дар 9 этаж қарор дорад гуфтага дӯстон. духонага 53 квадратни метрай, ба ҳама шароитош қатъӣ, яъне ки ҳастай обу свет мушкилӣ нест. дар 9 этаж нархше бошад 580 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, яъне ки дӯстон, дар даруни навор чизе ки дидесем, ба ҳама чизу чорааш қадир фурӯхта мешавад. аз 580 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамом дӯстон дар номерҳои 01 03 ватсап дорад. тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки пешина Ҷиликӯл, тарафҳои Караотӣ, ҷамоати Бисолагӣ. Хона дорои 3 ҳуҷра мебошад, ҳаммом дар дарунаш, яъне ки ва ҳаммом дорад. Рӯ-парӯяш гуфтагӣ дорои ҳавли 2 сотиқ. Масоҳати замин дӯстон 12 сотиқ замин мебошад. хоб, наша 130,000 сомонӣ мегӯяд. Дӯстони азиз, барои ошхонаву аловхона рост кардан дорад гуфтагиай. Дукама санг дорад гуфтагиай дӯстон. Боз хона дорои ҳавзи обгирӣ ҳам мебошад. 12 тонага. Марҳамат, 130,000 сомонӣ савдо мешавад дӯстон. муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар кӯчаи Сангак Сафаров. Дар хона мебошад. Гирди атрофи хона маҳкам ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминай. Нархи хонара 180,000 сомонӣ мегӯяд. Нашоди оби свет дӯстон ҳеҷи гуфтагӣ нестай. Касоне ки хонахар бошед аз ноҳияи Фархор, марҳамат, рақамҳо барои тамос 905 03 30 60 дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Зарафшонда хона қарор дорад. хоб, 3 дар хона мебошад дӯстон, 4 сотиқ заминай. Нархи хонара 180,000 сомонӣ мегӯяд. Марҳамат, дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарафшонда мебошад. Гирди атрофи хона маҳкам, ошхона, аловхона ҳам дорад. нархаш 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз камтар савдо дорад. 999 59 11. марҳамат дӯстон, занг бизанед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки кӯчаи Баҳор, хонаи 224 фурӯхта мешавад. 5 сотиқ заминай. Масоҳати заминаш дӯстони азиз ва 8 дар хона мебошад. 2 ҳуҷратхона, 2 бания, яъне ки кухни ҳам дорад. Оби свет пастаяни ҳастай, мушкиле нест. Гирди атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ ҳастай, яъне ки дӯстони азиз, поли ба кафел мебошад. нарша 2,500,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, марҳамат кунед, яъне ки 2,500,000 сомонӣ аз номи сомонаи мо гап занед, арзон мешавад дӯстон. номери ватсапшон, номери дастишон мондагай. дӯстони азиз, хона деэтажа мебошад. ремонтҳои беҳтарин ва гирди атрофи хона маҳкам, хонаи 224 фурӯхта мешавад. марҳамат, дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо кунед, маъқултон кишид, зангаш бизанед. 2,5 миллион сомонӣ. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, яъне ки агар касоне ки хона ёки замин доштагӣ бошед барои реклама кардан, марҳамат, дар ватсапи мо роҳи кинед. иншоалло реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дар ҳамин дӯстон, навори мо ба охир расид. видео то охир тамошо кунед. зиндаву сарбаланд бошед. худованди меҳрубон нигоҳбон бошад. лайк, подписатсия ва дар канал обуна шавед. яъне ки дар комментария фикротро бинависед ки аз куҷо хона ёки замин дар кор бошад, бинависед, ҳаракат мекунем ва шуморо кофта ёфта пешниҳоди шумо мегардонем. хоб дӯстон, сарбаланд бошед. худованд меҳрубон нигоҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.